ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Умадтаҷ. Дӯстони азиз, зиндаву сарбаланд бошед. хушомадед ба канали мо. касоне ки меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед, дар канали мо обуна шавед, чунки ҳамрӯза аз нархи навои мошинҳо ва техникаҳои арзон бохабар мешавед. дӯстони азиз, дар инҷо навода 7 портери фурӯшӣ ҳаста, якта водовозни, яъне ки Донфен бензинавоз ҳастай, Opel Astra ҳастай, комбайни фурӯшӣ ҳастай, дӯстон Nexi фурӯшӣ ҳастай. Хулоса нархи нави имрӯза дӯстони азиз аз 8000 сомонӣ оғоз мешавад. ва агар шумо инчунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон техникаву аппарат, ягон маҳсулот барои реклама кардан, барои фурӯхтан доштагӣ бошад, дар ватсаи ман 409 12 39 39 қадам муроҷиат кунед. Худо хоҳад мо дар роҳи оянда ҳатман реклама карда фурӯхта медиҳем. азиз, хеле ки дар аввали видео қайд кардем, дар инҷо навурда комбайни фурӯшиам дорем. Комбайни фурӯшӣ срочная фурӯшия аз Федератсияи Россия навардагӣ. соли баромади 2012 сол состоянияш гуфтагӣ бениҳоят хуб аст дӯстони азиз. хоб балонош пачка ҳастанд, кузуфуш умуман кор надорад. шерунар қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархи комбайна 280,000 сомониш мега. бениҳоят хуб. аз номи сайти мо муроҷиат кунед, худо хоҳад боз муомила арзони хуб мешавад. дӯстон, гуфтагӣ ки мақсад аз Федератсияи Россия наоварда кишем, просто шафёр нест ки ҳамира ҳайкна, ҳамира истифода бара. барои ин хотир мо срочна бо нархи арзон аз 300 боло ғалтага, не ки мо 280 мегем, бо савдо муомила мешавад. соҳиби ин комбайн дуто рақам дорад, рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастиш мондагӣ. дар тамос боред, маълумоти пурра ва аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Донфен ҳастай бензинавоз, соли баромади 2013 сол дар беҳтарин ҳолат. хоб қарор дорад гуфтагие ки дар ноҳияи Данғара бахша медонед дӯстони азиз. ҳамин мақсад ки 6 тонна 860 литра ҷойгир мешавадааст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нархша 100,000 сомониш мега. боз гуфтагие савдо муомила мешавад. одатиш бениҳоят хуб, арзон мешавад, бе камбудиай, мотор коробка соз. марҳамат, дар рақамҳои 902 77 72 70 қадр метавонед дар тамос бороед. дӯстони азиз, нафароне ки Nexi арзон мехостен, ширинар марҳамат. соли баромадиш 1996 сол. Nexi состояние бениҳоят хубай, мотор объем 1.6, коробкаш механикай, сӯзишворияш бензин газ, краскаш сабсафед, 4 дискабалон пачка ва қарор дорад гуфтагия дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе, нархша 15500 сомониш мега. харидори аниқ бошед, боз гуфтагия савдо муомила мешавад. ҳуҷҷатҳои солонаш лекин ба анҷом расидагиай. салоншам бениҳоят гуфтагия ки тоза, мотор коробка соз, утилизатсия дорад. документҳои солонаш ба анҷом расидагиай. дар рақамҳои 003 34 54 54 қадр метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, Landvin X7 ҳастай, соли баромади 2017 сол. сӯзишвориш танҳо бензин, мотори D, коробка автоматик, яъне ки аз Хитой нав расидагӣ. қарор дорад дар Душанбе, нархша 33000 сомониш мега. яъне ки дӯстон, утилизатсия растамошка кардагӣ нестай, не ки мошинча ба нархи талабгӯай. хулоса дӯстони азиз, 4 дискабалон пачка, мотор коробка ходовой соз, бензини холӣ, мотор D, коробка автоматик, кондитсионер ях кор мекунад. дар рақамҳои 300 398 қадам муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки пешакӣ хоҳиш мекунам ба ягон каса ягон сум пешпардохт залог напартоед. раҳмат барои нафароне ки моро мақсад ки мефаҳманд, сухани моро қадр мекунанд. инак мо мегузорем ба 5 эълон имрӯзамон. ваз 2106 ҳастаи дӯстон. соли баромадаш 1996, мотор 1.6, коробкаш механикай, бензин газ гуфтагие ки кор мекунад. мошин 6 сол шуд ховай, яъне ки нахаду завалил мешавад, не ки просто
утилизатсиява ҳуҷҷат кардагӣ нестай. Мошин нахадуай. хоб қарор дорад дар ноҳияи Кунибудон нархи мошин 8000 сомонӣ камтарак савдо мешавад. дӯстони азиз, гуфтаги дар назди мошин дар рақамҳои рӯи экранда дар тамос боред. 907 68 71 77 қади муроҷиат кунед, маълумоти аниқтарашон аз худашон пурсонда шавед. дӯстони азиз, боз кадом маркаи мошина мақсад ки мехоҳем ки дар навори оянда ҷойгирӣ кунем, ҳатман дар комментария бинависен, подписатсия кунед, интизор шавед. Худохоҳад мо дар навори оянда ҳатман ҳаракат мекунем ки ҷойгириш кунем. Opel Astra G Astra срочно 37000 сомониш мегӯяд. Соли баромадаш 1998, мотори 1.6, коробкаш механика, бензин, газ кор мекунад. Мошин аз учо симат кардагӣ тайёрай. хоб дута дари пеш электропакет стеклоподъёмник кор мекунад. мошин дӯстони азиз, гуфтаге ки мақсад мелишни кор дорад. Барои ҳамин хотир мо мошина камтар арзонаш монагием. 37 мегӯяд. Боз гуфтаги савдо муомила мешавад. кузовша дидем ки кузовш чӣ хел тозаҳакай. дискҳои парастой дорад. балонаш 80% дар рақамҳои 37 10 68 67 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашон аз худашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, Opel Vectra ҳастай ду тип фурӯшии 97 сол, мотори 1.6, коробкаш механикаи бензин газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, ходовои соз гуфтаги нархша 23000 сомониш мегӯяд. камтарак савдо мешавад дар назди мошин. дар рақамҳои рӯи экранда 908 20 20 72 қад муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, гуфта намонад ки дарси навори мо фақат портерҳо мешавад. нафароне ки портер мехостен, портер мегуфтен, ина дӯстон баъди шумо 7 портери фурӯшӣ. лайкора бизанед, дар канали Умар Таҷ подписатсия кунед. шитоби шумо ҳамарӯза аз нархи нави мошини арзон бохабар шавед. дастгирии шумо пешравии мост. дери фурӯшӣ ҳастай Hyundai Porter 1, соли баромадаш 2007 сол, яъне ки Porter 2 бахшиш. хоб дарош электропакет, кондисионер, ях кор мекунад. ҳолатиш бениҳоят хуб, 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр аст ва қарор дорад. гуфтаге ки дар ноҳияи бахш нархша 107000 сомониш мегӯяд. кузовш бениҳоят тоза, мотору соат барин кор мекунад. дар рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, ногуфта намонад ки мақсад пешакӣ хоҳиш мекунем ба ягон каса дар интернет ягон сум пешпардохт залог напартонед. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, канали Арзон Тиҷора, яъне ки нав шудаги ҳастем. рости гап доштем Арзон Тиҷора ва я маҳкам кардагиан. барои ҳамин хотир мо канали нав шудем. хоҳиш мекунем подписатсия кунед. ҳамарӯза видеои нав ва ҷолиб дар ҳамин канал иншоалло ки мешавад. Портери 2 ҳастай дӯстон, соли баромадаш 2015 сол, чиста вагоне дар беҳтарин ҳолат, кондисионердор. хоб ҳолати балоношам пачкан, кузовш тоза. умуман гуфтаге ки мақсад харидшудагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархша 120000 сомониш мегӯяд. харидори анӣ бошӣ, биё аз назди бубин. савдо муомила мешавад дар назди ҳамин Портер. 1 сола ҳуҷҷат дорад, растамоша, утилизатсия ҳамаш кардаи қоидавӣ. дар рақамҳои 113 77 31 31 қад муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат, боз Hyundai Porter 2, соли баромадаш 2017 сол. Porter дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. вагони нав омадагиай, растамоша кардагӣ барои кор тайёр аст. ҳоли гуфтаги дӯстони азиз, умуман бора дидагӣ неста, яъне ки ҳолати бениҳоят хуб, кори вазмина кор кардагӣ неста. айни ҳол 6 балонеш пачка, кузовш кор надорад. дар ноҳияи Ёвон мебошад. нархша 117000 сомониш мегӯяд. рақамҳои 889 99 36 77 қад муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, хундаи Портер яктон ёфтем. Соли баромадаш 2012 сол мебошад. Портер гуфтагия дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтагия ки қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. Нархи Портер дӯстон 68000 сомониш мегӯяд. Портерам ҳолатиш хубе, ба кор тайёр аст. хоб моториш соз дар ноҳияи Деваштич ғончи. нархи 68000 сомон. дар рақамҳои экранот 780 00 97 01 метавонед муроҷиат кунед. хоб дӯстони азиз, марҳамат, боз гуфтагия ки мақсад чиста вагони ҳоли вабше истифода бурдагӣ нестай, умуман истифода бурдагӣ нестай. Портери Д соли баромадаш 2017 сол. Портер дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Гуфтагия ки дар шаҳри Хуҷанд чиста вагонӣ. ҳолаташ бениҳоят хуб. мотор коробка соз, кузовиш тоза, баллонош 60 инч пачка. хоб даро электропакет, кондисионери ях кор мекунад. нархи Портер дӯстони азиз 135000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ бошед. гуфтагия боз камтарак савдо мешавад. дар рақамҳои 116 00 20 00 қадр метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз, дар навори оянда кадом намуди техникаро мехоҳед ки мо як навор кунем? мехоҳед Старекса ё ки лабоҳора ё ки мақсад мошинҳои сабукрава? чӣ намуди мошин дӯстон мехоҳед? ҳаракат мекунем, бари шумо дар канали Арзонтеҷа пешкаш мекунем. дӯстони азиз, хундаи Портери навбатиямон соли баромадаш 2002 сол мебошад. яъне ки Портери бортиш калони состояниш хуб аст. гуфтагия қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нархи Портер 50000 сомониш мегӯяд. баъди ин навор як тайдига ҳастай, ишам арзонтарак Портер 1.8 48 мегӯяд. хулоса дар канали Арзонтеҷа подписатсия кунед. ҳамихеле портерҳои арзон, мошинҳои сабукрава арзонра ҳаракат мекунем. мо баҳри шумо дар канали Арзонтеҷа ки пешкаш мекунем. дӯстони азиз, дигар эълон, яъне ки ин охирон эълон дар навори имза. хундаи Портер 1 соли баромадаш 2002 сол. Портер гуфтагия дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дискоҳои парастӣ ҳолатиш хуб қарор дорад. дар шаҳри Душанбе. нархша 48000 сомониш мегӯяд. боз камтар савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 013 35 16 16 қадр метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз, навори имзои мо дар канали Арзонтеҷа тамом шуд. яъне ки ба анҷом расид. боқӣ сарбаланд бошед, дастгирии моро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешниҳост. агар ҳамаи видеои мо 5000 просмотр гирифт, ҳаракат мекунем, боз қисми дуюмша портерҳоро баҳри шумо пешкаш мекунем. боқӣ сарбаланд бошед. худованд нигаҳбон бошад. дастгирии шумо пешравӣ мост. худоҳофиз.